ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, мардуми ютуб, подписчикои канали ютуби Саудо ТВ 01, мардуми дурай ватан, шахсиятое ки ба хотири мошинхарид тамошо мекунед моро. Навори ҷолиб, навори ҷадид гуфтиам мардак, беҳтарин навор бо нархҳои арзони мошинои фурӯшӣ дар канали Саудо ТВ 01, числаи 23 июли соли 2025. дӯстони гиромӣ, мардуми ютуб, подписчикои канали мо, рақамҳо барои қабули реклама, WhatsApp, хона, замин, мошин, квартира, шояд ино барои фурӯш дар шумо боша. Агар дар WhatsApp метавонед муроҷиат карда, мо рекламагузорӣ мекунем дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram. ҳаракат мекунем дар каналҳо рекламагузорӣ карда фурӯшта бигузорем, дар кӯтоҳтарин муддат савдо кунем. Дигарода гарантия намедем, худмонда иншоалло гарантия медем ки кордо набуд мекунем бача азиз. Навода лайк бонед, дар канал обуна шена, мошинора хушрӯ тамошо кунед. Бо диққат сабр кард тамошо кунед. Мо навора дӯстон сар мекунем. Мерседес сечка, мотор 1.8, сӯзишворӣ газ бензин, ҳуҷҷатҳо 3 моҳа, утилизатсия дора, солаш 1998, нарх 68000 сомонӣ, суруға шарора айнӣ. Телефоношон, ватсапошона мегзорем, маълумоти бештарша метавонед занг бизанед бигиред. Сечкахаро, сечкахаро, мотораш 1.8 ай, газ плюс бензин ай, 68000 сом. хеле нархҳо редка мешавад. Сечка ҳай, медонед бача азиз. Занг занед, маълумоти бештарша бигиред. ассалому алайкум дӯстони азиз. қабули оҳанпӯра аз ҷумла мед, чӯбун, алюминий, батарея, пластик, салафан, коғази сафед, тунука, пластмас, пасуда ва тамоми намуди чизҳои кӯҳнашударо қабул мекунанд. Зил, камаз, мошини майда, чизе бошад, мо худмон аз хонаҳоятон рафта мегирем, қабул мекунем. дӯстон, дар ватсапи мо аз номи канали ютуби Саудо ТВ муроҷиат бикунед. дӯстон азиз, чӣ қадаре молу маҳсулоти фурӯшӣ дорен, яъне ки оҳанпора ҳай, чизҳои кӯҳнашуда ҳай, чизе ки дорен, дар ватсапи акам муроҷиат бикунед. акамон маслиҳат мекунанд, мерава айхонатон мегиранд. ба дили пир аз номи ютуб канали Саудо ТВ марамат муроҷиат бикунед. дӯстон, дута мошини грузовой нигоҳ кунед. Танген ва дигаре бошад чана ва танген, дута мошин. хоб, дар бораи якш маълумот метем, дигарша занг мезанед. солаш 2007, мотор 1.1, сӯзишвориш газу бензин, нархшон 1,23000, 1,20000, суруға ноҳияи ҳамадонӣ. Телефон ёки ватсап дар экрани шумо. аз номи сомонаи мо дӯстон метавонед ба дили пир занг бизанед. Тангенхаро, чанахаро ҳамиҷаен. 2007 мотор 1.1. занг бизанед, срочно штагай, успет кунед бигиред. кадомаш маъқул боша, вибират кунед бигиред. ёки ҳардушам ба як нархи чотка муомила мекунем да савдо мекунем мегам. успет кунед, занг бизанед бигиренаш. Chevrolet Cruze дар Душанбе 2009 сол, соли барои риш. ҳамин суратҳоро вақте ки роӣ мекунем бачаҳо, ҳамун суратҳои бақагӣ роӣ кунед, ҳамун суратҳои чотка роӣ кунед ки ҳамин тамошобин кайф кунад. воқеӣ мотор 1.6, 16 Экотек, бензин, коробкаш автомат, 60000 сомон нарх. ватсапшон 3382 занг занед. Chevrolet Cruze 2009 сол, 1.6 16 клапана Экотек. мошинча ҳолати хуб, мотор Экотек, автоматика, ҳуҷҷатҳо то соли нав ҳастай, задагӣ, пусидагӣ, лесидагӣ, варидкардагӣ надора. краска мега ки ва хадавоиш чотка ҳай, балоно созай, танҳо фурӯхта мешавад, алиши нест. 60000 сомонӣ занг бизанед бача азиз. ду таҷҳизот барои устоҳои ҳунарманд
ба фурӯш гузошта шудааст. Дар ҳолати коршоям қарор доранд. Дар Москва якто компрессори барқӣ ва шланг бо шланг барои пӯшонидани ранг, тозакунӣ ва истифодаи умумӣ дар устухонаҳо, ду арраи мизии гардишкунанда барои буришҳои чӯб ва кунчаҳои танзимшаванда, идеалӣ барои корҳои дохилӣ ва насбӣ. Тахта. Адрес Москва. Ҳар ду таҷҳизот дар ҳолати хубанд. Сатҳоиза коршоям. барои нарх маълумоти бештар дар рақамҳои WhatsApp метонен тамос бигирем бачо. +7 989 113 1292 WhatsApp шона ба дили пир нашоти ами таҷҳизотҳо дӯстон занг занен. Як бор занг занен ку чӣ мега мастия кинем бачо, БУ ам бошад чоткаҳай. Мошини фурӯшӣ Opel Astra дар кузови караван. Astra караван бачо азиз. Солаш 97 выпуск. Газ плюс бензин. Хадавои навкадагӣ, 4 баллон навкадагӣ қарор дорад дар Моминобод. Нарх 35000 сомонӣ дар 35097 сол мехарен. Медонен амира хит кесен? Боз муомила дорад 35000 сом арзон мешавад. WhatsApp барои тамос ахираш 5849 аз номи канали мо ҳозир занг бизанед бача азиз. ҳамин видео шуморо намедон мада гарени маъқул шид. Лабои маркаи технико ҳастай бовар мекунен. Комбайни фурӯшӣ ҳастай ки солаш 2006 93 94 95 аст. 2006 выпуск. Нарх 150000 сом. баъзе техникаҳоро роӣ мекунанд, не толка техника. Мошина чизе боша мо ҳаракат мекунем ки арзонаш кунем бо. Вале ки савдогар да гуфтам марда ки чӣ нархи мақсад маъқула мондан мегирам. Ҳам хотим мо арзон мекунем да баъд мебонем бачаҳо. Дигарро да кор надорем, кори мо ҳамияе. Суроға ноҳия ёбон, телефоношон, WhatsApp-ошон мегзорем, маълумоти бештар бигирен. Комбайн 2006 150000 барои маълумоти бештар занг занен. Дайвон Некси, ноҳияи Кушониён, 95 сол, газ плюс бензин. Нарх 8000 сомай. Ҳамира да 12000 гуфте сабудан. Не ки мо чо кардем, гирифтем арзонаш кардем ки вақте ки арзанда боша мемонем бачаҳо. Арзанда ки нест, намемонем ша. нигоҳ кунем да. Мошин ай кадом сабаб ман нархша арзон кардам. Ай сабабе ки моторш задагиай. Мотор ки задагиай 1800 ёки 2500 сомонда соз мешавад бачаҳо. 8000 сом меган, як шаши механика, WhatsApp ёки рақамҳои дастӣ занг занем. Мошин камтар кор дорад, мотор задагиай алиши ба моторол. Занг занем бачаҳо азиз, чахчах кинем, маъқул боша бигирен ша. Дуланои фурӯшӣ, дуланое ки фақат самти Тоҷикистон Хитой бор мекашиданд. Ҳолатшон ҳолати хубай. Ин притсепошон қатъи номератсияшон. балоно ҳама дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ин контейнер притсепш. ана ҳолаташ ин притсепош. ин притсепош. иншам притсепи дигариш. Прицепи дигариш. Прицепи дигариш. Хоб, иш қисмати пешаш. Контейнер. Контейнер. Хоб. Иншам контейнер қисмати ам пеш. Хоб. балонош дар ҳолати хубам бовар кунем. бакашон рангшон металлик. марҳамат қисмати пешшон. қисмати пеш. ишам айнан ам
Идет-то. Она из Сеймош. Ола чон бехат хубай. Ош то баки доштанш се табак дора. И контейнерш. Ҳамаи балону ҳамаи чизш хубай. Уш прицепш дардум буш. Қисмати тарафшозиш ном камекан. ҳолатшон хубай. фурӯшӣ. ягон камбурӣ надорам. Фақат мегиранд як бачаи дилшон як хадавой мекунанд, боя мекунанд, хадавойшонам мухмон кадагӣ. Opel Caravan, Astref Caravan, каравани простой 98 сол дар шаҳри Душанбе 38000 сомонӣ. Бензин газ, газ арзон шид, мошиное ки ба газай акб хабугар бачача. Мотор 1.6 механика. Срочна фурӯши Astref универсал дар ҳолати нахаду техникӣ қарор дорад. Автомобил мега камбудӣ надорад, утилизатсия дорад. 4 та балони нав, кузуфи караван барои боркаши зур, сезони ҳандала ҳай мегирӣ, ай пишти бизнес мешавад. Азиз 38000 сомон занг занен масакнен. Дӯстон, чизе ки хоҳиш карден, чизе ки роӣ карден, чизе ки ёфтам ҳамаша навор кам. Чи комбайн, чи танген, чи мошин, чи техника ҳамаша навор кардем. Ҳамин наворда лайк навераса, лайк. Медонен? Поддержкаи шумо ва наворои ҷолиб аз Саудо ТВ 01. Зинда боша бача азиз.